دوستانی عزیز влоги имрӯза сар мешавад ай хӯрдан ай нӯшидани кола бо ягон чи дига нанависед дар комментариҳо шумо тайёрен ку ва имрӯз дар канали мо меҳмон Мавзуна. Салом алейкум дӯстони азиз. Подписчикои бисёр подписчикои ма подписчикои Мавзуна ай канали Мавзуна омадагиам. Ман 2 моҳ шуда инҷоям. Ирӯз мо мехӯрем пага. Ирӯз пага. Долгай бачна. Ниҳоятан қати Мавзуна вохӯрдем. Ина яҷоя шиштагием суҳбат кардистем. Пламени привет ай канали Мавзун, ай канали дузандаги ай ҳам баш мода. Ай се канали дузандаги ай канали влоговая я таҷричка канали Мавзуна. Даштай ҳамаш мода саломи гарми ҷӯшон Мавзуна ба наздики коллексия либосоша мебарора насиб боша ҳозия ҳамаш видео мешавад тамошо мекунӣ бутик мекушояд дар центри шаҳр барои хориҷиҳо дар уҷа махсус хеле либосҳое мешаванд ки амқа дузандаи гулдур зиёи хушрӯ доранд стили европейский просто хеле рисункои миллии тоҷикистон ки хориҷиҳо метавонанд биёянд харанд шумо ҳам метавонед бихаре хориҷӣ агар меҳмонӣ меравед чӣ мекунад сувенир барин мешавад так что ҳаматон да боишчои том агар касе хурдаиста боша шиш демақа суҳбат кардем Мавзуна бо басари чизе хест воқатир коробочка сладости оварда Мавзуна ози лимончои кати ширинӣ мехӯрем Мавзуна 3-5 нағза медиҳад Мавзуна анаса нағз медиҳад ина технологияи Мавзуна омадагиан ёда рақс карда дар ини хайригашанда идея фаҳмиде ин қадар оварда бисёриҳо мегӯянд ки чӣ бисёр мехӯрем ман дар комментариҳои Мавзуна мехонам ҳам қара хӯрдание мози Мавзуна оз мо суп хӯрдем салат хӯрдем бо намо дига салат хӯрдем бо моҳӣ хӯрдем бо шӯрба хӯрдем ва бо ҳозин энаро мехӯрем ҳамин бисёр мерависе ки Мавзуна қа мехӯри фарбе ман мишин аз сам дери дар видео дига хебудаё неки ай пеш ма омадестем ман гуфтам ки талаба онҷа рафтесте ба чӣ шедидум шнохтум агар мегузаштум мерафтум дар пеш нами мара ду блакне ба Мавзуна мешавад ай ду блаки мая блакш Мавзуна мешавад беҳад ин хеле миниатюрниву ва ин хеле қод баланд дар видео мебинем хеле нормальни қад неки хеле харобаки хушрӯа ухоре ки худмон тасаввур мекардем хеле намедонам ки чиқе ман хеле тасаввур мекардем ки не хеле нест ранги ҳами талабои синфои ниҳодао хатм кунондао не ки намедонам ин хӯрдагио ин духтар куҷо мерафта боша ай ман хай подписчико медоне айсу буромадагиам хӯрдагио ай ин куҷо мерафта понятия не имею чизе мехӯрам бисёр мехӯрам чизе мехӯрам бо чӣ мекунам ҳал мекунам ва ӯ рӯз дар як видео гуфтагим ки чи духтаро короче ман диета даём баъд нишон додагим намқадар оша бо картошка фрида боша хела кетчуп рехтаги баъд гуфтам ага ба таври хела ман диета кардистам ма бо кам хӯрдаистам бароям ка шумо пурсед ки я апетиму чи шӯрбо салата рашное я намо дига бо салати роҳат гуфта гирифтамаш роҳат кардем роҳат кардем баъдам қадар ки моҳӣ бо чӣ гирифтем бо супи шӯрбо ҳозир бо нам қаторта ҳоз мехӯрем боишчи том давом дорад духтаро ина инҷа дар мо десерт хӯрдаистем ба навбат сёмка кардистем ман Мавзуна гуфтам ки Мавзуна ҳамин хонаи шуморо ман хеле пешай хӯрдам бояд сурат гирифт ба гудаку атака кунанд мега худай мо хеле то ман мега сурат нагирам гудак ҳақ надорад ки авқутам бира саранги гудакои ман не оно бухчу намерасам духтари калом таре стойте подождите пока мама придёт мега баъд ноштар ладно мама где ты где твой телефон мега телефон да бёр сурат гирифт ҳаминҷа чиштем наминора сурат гирифта ина лимончои ба мехӯрем
Özboy میگه که انشالله میخوره. میگه که این امره باید هموشه بخوره. میقدر نخور میخوره چه دیم نکدگی. میتقیمش بازوری. Можно, оказывается, секреты зебои шамода гуфт. И секреты зебои аз моҳи хурдан иборат. Дузандон миллионеран, мавзуна фаҳмидим. Ман нава встреча мавзуна омадам. Маниша мега чи хеле чико кади гуфтам встреча рафтем мавзуна хеле дузандагӣ мекуна. Каналш чи хеле гуфт кор мекуна. Гуфтам не монетизация гирев накардагӣ, мега не мавзуна боява миллионерай. Маниша медонистам миллионер буда. Мавзуна рафт ай пай корш. Корвон рафтак. Ма бишум пеши манижашон омадам. Мо дуюм серияи падаркахарӣ. Дина мо омада будем корвон цели ден ма сёмка кардам. Ҳеҷ мо нахаридем. Подписчико барои ки то рамоналида нарх маъқул намешавад, то харидор маъқул намешавад, то фурӯшанда маъқул намешавад. Як харид ҳаму дуруги фурӯшанда маъқул намешавад. Хулоса ҳеҷ нахаридам. Сисм арзон намекунам, ку намехора. Аксиш мегирам мезава. Барои сисм. Баъд короче чӣ кардам? Як ҷо мерам ҳамун нарх хайда, уҷада арзон буд. Мега арзон нест, ҳама ҷо стандартни ҳамун телевизори LG 1770 сум ҷой мешиданиш. 10 ҷо дуромадем. Ҳамун уголок 4000 да ҳама ҷо 20 ҷо дуромадем. В итог ягон чӣ нахаридем. Хай хулоса ирӯз дуюм серияш омадем. Бо омадем салатгирӣ, айнае мегирем. Одето. Да, бо чӣ мегирем аниш? Бо инаи маша нағз медагӣ. О, ира маша нағз мебинам. Хай савзӣ ҳаминҷа бурдаголи истодай. Унавай чӣ бошае? Иам пародая мияй. Салатои саховат. Да. Немушин, вы чӣ буд немуш? Баклажон, грибочки намехӯрем? Мехӯрем? Гирен. Хулоса на салатои чида. Аз Султони Кабир буромадем, Рамналия смарт телевизор харид. Гарчанде смарт телевизори худ омадеста Германия. Рафт хона мурда саховат фурӯҳард ки продукт харе. Тамошобинаи намҷа мо баҳс кардистем. Телевизори смарт гирифтем. Телевизори худмон Германия омадеста нав бурдианша. Анамҷада ман 1 минут дер кардам, 1 минут магазин рафтам, 1 минут дер кардам. Омадам 1 секунда оҳана данамуҷа задай рамонали 1 секунда. Дауҷа мекна ними телевизор дар дуруи ни жалюзи медроя. Безеб мешава вид мегум биё буканем хайнаи картина дорем дар иҷаята. Картинара гирем дар иҷа бичаспонемуш. Меган удобнам барои уҷада вообще ни варианта. Нимуш дар дуруи ни парда медроя. Хай болои ну дарда мегум. Не, болои дарда ҷуно мешава. Ой, калона телевизор. Ай, чӣ бояд кард акум? Нахуд ягон вариант. Надора. Ол нагуфта гафа надора. Крестатайси мемонӣ. Дайчи бизанмуш. Надора. Бо ам парда барсира маҳкам мекунад. Фарқиш чӣ буда маҳкам мекунад? Ам тамомш беста маҳкам. Ёку. Охай парда медроя вид не бемаъне мешава. тамошобино хушбахтона мо тонистем ки рамоналия уговарӣ кунем ва инҷаи телевизори сабилмондара канем ва дар болои дар бизанем. барое ки дар инҷа ни вариант буд, беҳад безеб буд. барое метонистем не ки рамоналиям қизиқидем давбоқадон ҷамъ кард ана сар шид подписчику хай. Байниша нигоҳ дорӣ? Девона, чӯбкана ки байниша нигоҳ кун. Нигоҳ дорам. Байниша нигоҳ кун. Байниша мана мефаҳмад. Байниш 100% айраз. Байниш манҷета чикор карди бугу? Кабоша айси девола ҳам кара байн боша. Манҷара бине чикор кард? Фроби. Ҷара маш чикор кард. Не, миҷада ти чӣ гуноҳ кардӣ? Ман гуфтам ҳо дуромад. Ки вай намедуромад. Ай ман ку. Ҷанг ада иҷа ҳолия. Дуромад ай ман.
ما نمیفهمم. خیلی چسبوندیم سه بار از بار کده پای دستامون رو بینیم میزنیم پایان میزنیم بالا خلاصه تمام این اساسا برای چی کلیدار در میموندیم که همین کودک کودم جا بعد دور بشینن ندرویم نبرویم موزیک تماشا اوش تیونیش نه سوک میگم тамошобинои навжа кино тамошо кардем. Фарух рафт так дар хонаи мо чест ки Фарух рафт. Шумо ҳар рӯз мегуфтед ки Фарух ҳамҷа дар ҳамҷа Фарух рафт барои ми мо ташкил кардем. И авқоти пишакар оби пишакар ина иҷада одамот дар ташкили шитиам хучуно баҷӯ кадистиан меҳмон хай меҳмон ҳар рӯз дар хонаи медонем исфандиёр софхӯрдестак бо навигари подписчико иҷада мо хеле диван чӣ гирифтем чӣ мегӯянд ҷазоир уголок гирифтем дига бояд чӣ дигаш буда гуфтанию ҳама чия мо харидем я чиро успед накардем пага мегирем инами стори мора де чӣ хел зурай ин стори мо ай дута сандуқ тайёр шудагия якта сандуқи калон ина барои ки ози дига намешуд ку дар замин шишта ва як сандуқи майда ай ду сандуқ мо гирифтем стол кардем барои имрӯза пага насиб манҷан стола роӣ мекунем имрӯза шудам қанавигарӣ боз ман хаместунда яна мегум нахреоли ман сурат гирам аку мумкинай объявляю хӯрдана ҳаматонда мумкин сар кунем ина ташкилӣ тамом шуд сандуқҳоро аку мегирем столоро мегирем неминудан столои имрӯзаи мо тамом обратно мегирем дивана ҳуй мекунем меҳмон хомира Perfect.